Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. So'zni tenja bachako chiqar granit sarf omade ham kambudi asta. Очень комфортнее. Хайр кадр автомобиль. Колон. Кам машину. Бачо chiqar rafta omade. So'zda tenja. Ham kambudi nesa. бародарое ки ҳармат мекунен эҳтиром мекунен бародарҷоно кадомед ки мехоҳен падар модара ҳаҷ роӣ кунен ва бародарое ки ягон акотуна хоҳаро хусусан каси бошнаш бародаро ман дар иҷа сабаб мешам бародарое ки мехоҳен роӣ кунен мо ҷавобгарем марҳамат номеро мебояд бародар да занг бизанен яке ба ном фирмаҳои замзам умра бародармон дар хизматай мебара ҳаҷ иншолло ба амраи худо мегира меёра. Ассалому алайкум бародари азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарҷоно, нигоҳи та вақте набуд ки бовар кунед ман як навор кунем шуморо огоҳитон кунем да. Бародари азиз, имрӯз шашумай. Ҳамин редо ай панҷум сар шидагия. Эҳтиёт кунем бародаро. Дина дар митиши дрома будан. Ҳамин наворе ки шумо дидестен дар митиши дромаги будан бародарҷоно. Ҳозир гаррани реди сахта. Бародаро, апав хоҳаро хоҳиш мекунам кадомед ки масъалаи дакмин қати проблема дори лучи ад греха падалши бародарҷоно камтар тишна бошем бовар кунед абача тамоми ҳамин спецприёмо при тоҷик шидагие субҳаналлоҳ ма худам бародар авария кардам ба филми шумо дидагиени видеои мара фарёдам кан ина бу дар миҷа чихтем ҳай бародаро кӯшиш мекунем аллоҳ шоҳид айда бародаро аз як кас як рубл бигирем аллоҳ хормон куна просто мебинем ҳамин миллат ҳам мебинем ки мақсад бечоро ҳай сарсони саргардон мехоҳем ки як ёрдами худмона бирасонемшон ба ҳамин хотир бародарҷоно эҳтиёт кунем дар шумо моро мозе беҳад сахти бад шидагия ҳамин масъалаи ҳамин бедакминтӣ ку бародарои азиз беҳади бад сахт шидагия барои анқа бародарҷоно аккурат нашен ҳама имена масъалаи дакмин қади бад бародарое ки посредникое ки бародарое ки регистратсия мекунен абача накунен охи регистратсияи фаршиви накунен мардумо зами худшон елиам бечоро ба худо қасам як каме ай бародаротон ай додаротон ай бародарои наздики худтон хунитон ҷигаритон як камтар бохабар шен ки дар мин спецприём баран маҳкамаш кунан чӣ кор мекунен абача накунени хеле бисёриёт ба худо ҳам хеле чизо мекунен бисёр шикоят айда бародарҷоно ман намехоҳам дар навси иззати ягон туто барасам просто дар кор нест бародарҷоно абача модари тоҷика нигаҳ мекунӣ ба номи худо дар дуруни адел гиристеста дар дари адел бечора фарзандош қади чихтай накунем бародари азизи хел як лағмаи ҳалол ба даст биёрен намешава мара ба худо қасам ҳам бисёриё ҳаромхӯр мегӯяне ки ҳаромхӯро дакин куҷоҳо гаштаистанд ҳамин аллои меҳрибон ҳамин касе ки ҳаром мехӯра ё ман бошам худованди меҳрибон расвои и дунёву ӯ дунёш куна ба ҳамин хотир бародарҷоно шумо эҳтиёт кунед дар хел чизо худо нигаҳбонтон боша ҳам бародари азиз эҳтиёт кунед худованд нигаҳбонтон.